ишораи риояи масофа дар роҳрав, гӯшаи маводҳои беҳдоштӣ дар синфхонаҳо ва дур аз ҳамдигар шинонидани хонандагон дар утоқҳои дарсӣ аз бахшҳои асосии омодагии мактабҳои пойтахт ба соли нави таҳсил аст. Пандемияи коронавирус масъулияти омӯзгорон ва раҳбарони муассисаҳои таълимиро бештар кардааст. дар даромадгоҳ маводҳои антисептикӣ гузошта мешавад. Инчунин бо падару модарон мо ҳамкории зич дорем ва падару модарро огоҳ кардаем ки барои ҳар як фарзандашон ки ба муассиса равон карда мешавад бо ниқоб таъмин бошанд. Инчунин дар муассиса низ ниқобҳо харидорӣ карда шудааст ва ба хонандагон тақсим карда мешавад. масъулини муассисаҳои таълимӣ мегӯянд бар асоси тартиби муайяншуда ҳамчунин барои пешгирӣ аз ҳама гуна беморӣ вуруди волидайн низ ба дохили мактаб иҷоза дода намешавад. мо дар роҳравҳои васеъ дорем. дар онҷа мо мизу курсиро бароварда хонандагонро мешинонем ва ин раванд зери назорат аст. дар роҳравҳо низ масофа риоя карда мешавад. самтҳои ҳаракат дар роҳравҳо нишон дода шудааст. ба волидайни хонандагон низ таъкид шудааст ки барои сиҳати фарзандонашон бо мактабу омӯзгорон ҳамкорӣ кунанд. Маска, мисол сумкашон ҳозир гуфтанд ки ва салфеткаҳои тар, антисептикҳои майда барои мактабҳо ё баъд маскашон доимӣ бошад. дасти кам дар 3 мактаби пойтахт бо чунин шароит ба қабули хонандагон омодагӣ доштанд. аммо огоҳон мегӯянд омодагии мактабҳо дар пойтахт ба фарқ аз муассисаҳои таълимӣ дар шаҳру ноҳияҳо тафовут дорад. аммо дар вазорати маориф ва илм гуфтанд тавсияҳо ба тамоми муассисаҳои таълимии кишвар ирсол шудааст. ҳолатҳои беҳдоштии санитарии муассисаҳои то мактабӣ, миёнаи умумӣ, ибтидоӣ, миёнаи олии касбӣ ҳамеша дар зери назорати ҷиддӣ бошад. фосилаҳоро бояд риоя кунанд. маълумотҳои хубро вобаста ба беҳдоштӣ ба хонандагон аз ҷониби омӯзгорон бояд ки расонем. имсол хонандагон на 1 сентябр балки 17 август ба соли нави таҳсил шурӯъ мекунанд. мақомоти Тоҷикистон аз 27 апрели имсол бо ҳадафи пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 хонандагони мактабҳоро то моҳи август ба таътил фиристоданд. ба масъулони мактабҳо дастур шуд ки баҳои хониши солонаи онҳоро аз рӯи баҳои 3/4 таҳсил гузоранд ва аз синф ба синф гузаронида шаванд. бо вуҷуди омодагии мактабҳо бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ дар замони пандемияи коронавирус нигаронии ҳазорон волидоне ки фарзандонашонро ба мактаб мефиристанд боқӣ мемонад.